Авиакассаи Ройгон Авиа шуфтанем дабораи проверка документ пакемаган алҳамдулилло ягон проблема нест. Ина худам бе документ шукри худо гузаштам. Ина худам розбо шол мепарам. Саки дабораи бе документи ягон проверка нест. Худам бе документай марамат кне. Ина акар Ройгон Авиа бе ташвиш бе мақсад. Ассалому алайкум. Хуш омадед ба канали Ройгон Авиа. Подписаться фаромӯш накунед, классои худтонро дариқ надорен. Видеоро то охирша тамошо кунед. Беҳтарин маълумотро имрӯз шумо дастрас мекунед аз канали Ройгон Авиа. Хабари муҳим ҳамин ки нафарое ки аз Жуковский клуб билет харидорӣ кардагӣ будем расо 15 числа да ресо админи чидагӣ шумо метавонед рӯзи 15 числа саргардон нашида Жуковский наравен ва рост да Мадедова равен. Регистрация шумо соати 7 бегаҳ сар мешава ва 10 парвоз. Ягон одам ҳаст дар аэропорт гузарона. Документ надорем, сумети имшаб. Бардораи азиз, нафарое ки аз канали Ройгон Авиа харидори билети самолёт мекунанд, тавсияи канали Ройгон Авиа ҳамие ки такя ба худо кунед, ягон кас шуморо проверка намекунад, соқ саломат меред. Салому алайкум мардум. Мақсад ки авиакассаи Ройгон Авиа шуфтанем дабораи проверка документ пакемаган алҳамдулилло ягон проблема нест. Ина худам бе документ шукри худо гузаштам. Ина худам розбо шол мепарам. Мақсад ки дабораи бе документи ягон проверка нест. Худам бе документай марамат кне. И бародарам ҳамихе харидорӣ кард билети самолёт ва пурсид. Ва мо ҳамихе тавсия додем ки рав такя ба худо ку бе тарс бе шубҳа ягон посредник да сумнате рафт видеокарт партов соқ саломат рафт расид. Ва ба шумоам ҳамин тавсияра метавонем ки яъне мо худмон посредникоро зиёд мекунем ва метарсем. Аз ҳамин сабаб ай марди мо бисёртар сум талаб мекунанд. Кӯшиш кунем ки худтон бе ягон посредник як бор мушкилӣ шид, ду бор мушкилӣ шид, чашмтон кушода мешавад. Кадом аэропорте ки шумо да наздикай, харидори билети самолёт кунед, такя ба худо кунед, ягон кас ҷони шуморо намегира, шумо сафар мекунед, меред, соқ саломат мерасед. Ва бениҳоят зиёд саволо мешавад ки бедаверност аз Россия ба Тоҷикистон кӯдака равон карда мешавад ё ин ки аз Тоҷикистон бедаверност кӯдака оварда мешавад. Бениҳоят зиёд савол метиҳанд. Бародарои азиз, агар шумо фарзандотон дар Федератсияи Россия қарор дорад ва шаҳрванди Тоҷикистонанд, ҳамон нафаре ки сафар мекунад ба Тоҷикистон ва кӯдакоро ҳамроҳи худаш мегирад, шаҳрванди Тоҷикистонай, даверност дар кор нест. Ба кадом хотир? Ба хотире ки гражданини Тоҷикистонанд ва ба давлати худшон сафар мекунанд. Дар ин ҳолат суми зиёдтир аз худ кардан дар кор нест. Даверност метавонем ки накунем. Бе даверност шумо метавонем ба ватан баргардем. Ва нафарое ки аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия мехоҳем фарзандои худтонро биёрен, агар фарзандои шумо шаҳрванди Тоҷикистон бошанд, дар ин ҳолат даверност ҳатмия. Шумо бояд даверност диҳен ҳамон нафареро ки мебиёра фарзандои шуморо. Ва нафарое ки аз Тоҷикистон шаҳрванди Россияро дорем ва мехоҳем кӯдакои худтонро биёрен, аз Тоҷикистон шумо да даверност дар кор намешавад. Агар фарзандои шумо шаҳрвандии Россия дошта бошанд ва ҳамон шахсе ки шаҳрвандии Россияро дорад ва кӯдакоро мебиёрад. Ва ё ҳам ҳамихе аз Тоҷикистон ба давлати худшон омадестанд, даверност дар кор намешавад. Ва нафарое да ки дар ҳақиқат даверност дар корай, бародарон метавонем муроҷиат кунем ба канали Ройгон Авиа. Даверност барои кӯдакоро овардан ё ин ки бурдан ба нархи дастрас тайёр карда метиҳем. Ва инчунин нафарое ки мехоҳед документҳои худтонро перевод кунед, тамоми намуди документҳо шумо метавонед муроҷиат кунед ба авиакассаи Ройгон Авиа ба нархи дастрас. Шумо метавонед ки страховкаи мошин кунед, перевод документи, даверност кунед барои кӯдакоро овардан бурдан. Ва нагуфта намонад ки нафарое да ки картаи Тинькофф дар корай бесплатна кушода метиҳем ва гадавои обслуживаниш бесплатна. Ва нафарое ки худтон метавонед кушода, силкаша дар поёни комментария закрепит мекунем, шумо метавонед худтон заказ кунед, обслуживаниш бесплатна мешавад. Торговый центр Садовод, корпус А, 5 вход, кабинет 0. Ба нархи дастрас метавонед документотонро перевод кунед. Ва нафарое да ки страховкаи мошин дар корай, ба нархи дастрас метавонед дастрас кунед страховкаи мошин. Айни ҳол процесс рафтеста дар Федератсияи Россия камераҳои махсус мебурад ки без страховка мошина штрафи калон мекунанд. Нафарое ки мехоҳед картаи Тинькофф дошта бошед ва бесплатни обслуживани гадавой, шумо метавонед силкае ки дар комментария мемонам дурӯен заказ кунед ё ин ки омада дар офис заказ кунед, бесплатна шумо да кушода метиҳанд, ё ин ки тариқи онлайн шумо метавонед равон кунед документҳои худтонро
заказ мекунем, оварда мерасонам ба ҷои манзилтон. Расо рӯзи 13 мошини сабукрав ҳастай ба Тоҷикистон 7 нафар билетош уже оли видео набромада 3 та билетша уже харидагиян ва 4 ҷои дига дора ва автобус рӯзи ҷумъа 6000. Нафароне ки мехоҳен ба автобус сафар кунен ё ки мошини сабукрав пешакӣ метавонед муроҷиат кунед, ҷои худтонро брон кунед ва нафароне ки мехоҳен ба самолёт сафар кунед аз Федератсияи Россия каме билетҳо қимат шидагия ва аз Тоҷикистон каме арзон. нафароне ки мехоҳен ба самолёт муроҷиат кунед метавонед дар WhatsApp нависен ва билетҳои худтонро дастрас кунед ё ин ки нафароне ки дар наздикии бозори Садоводен метавонед корпус А 5 вход кабинет 9. Якчанд соат пеш видео равон кардам подписчикои канали Ройгон Авиа ки рӯзи 11 рейд мешава ва фақат гражданинои Тоҷикистонро депорт мекунанд. бародарои азиз, паника набардорен, ором бошен, тенҷияй, оромияй. мобилизация дахл дора фақат ҳамон мардуми шаҳрванди Россияро доранд ва дар қайди вайкомат ҳастанд. сафсатаи дигароро гӯш накунед, официально ягон кас подтверждат карда наметавонад ира. вақте ки шумо паника мебардорен ва дар ҷустуҷӯи интернет онлайн сайтҳои интернетӣ қатъи билет мекунед, нархҳо қимат мешавад. ба ҳамин хотир ташвиш нашин, чизе ки дар тақдир насибмон боша ҳамамон якҷоя мебинем. автобусҳо ҳастай ба нархи дастрас, мошинои сабукрав мешава, самолёт каме қиматай. нафароне ки дар ҳақиқат шароит дорен самолёт қад сафар кунед хубтарай. худоҳофиз то дидори оянда ва видеоро фаромӯш накунед поделиться кардан то ки дигаронам хабардор бошанд.